Ин охирин шикори ман аст. Тамошои филми шумо як филми дигарро ба хотири ман овард. Саҳнаҳо яъне ба ҳам бисёр монанданд. Чаро, Шаҳбоз, чаро саҳнаҳо ин қадар бо ҳам монанданд? Аслан бигем, ки зиндагӣ худаш такрор ҳаст. Бале, бахшиш гаптонро, айби коргардон аст. Ман бояд дигар мекардам саҳна. Куҷоеда ки кор ҳаст, камбудӣ мешавад. Чаро барои офаридани филм маҳз асари «Охирин сайди сайёд» интихоб шуд? Дуруди моро бипазиред, бинандагони азиз, ҳаводорони Ютуб канали Рӯзномаи Ҷумҳурият. Чанде пеш дар кинотеатри «Ватан» филми ҷадиди Муассисаи давлатии «Тоҷикфилм» «Охирин сайди сайёд» рӯнамоӣ шуд, ки миёни ҳаводорони олами синемо сару садои зиёд ба бор овард, хусусан дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Филм аз рӯи асари нависандаи маҳбуби мо шодравон Аброри Зоҳир дар таҳияи коргардони ҷавон Муҳаммадрабии Исмоил рӯи навор омадааст ва нагуфта намонад, ки яке аз муаллифони филмнома Шаҳбози Аброр, корманди Рӯзномаи Ҷумҳурият мебошанд ва Шаҳбоз писари шодравон Аброри Зоҳир ҳастанд. Ҷои таъкид аст, ки дар навиштани филмнома ва ҳам таҳияи филм ҷавонон даст ба кор шуданд, ки ин фоли нек аст, боварии моро ба ояндаи кинои тоҷик дучанд мекунад. Ва ҳамин охирин филми Муассисаи давлатии «Тоҷикфилм» моро водор намуд, то бишитобем ва дар ин робита аз забони коргардони он Муҳаммадрабии Исмоил ва муаллифи филмнома Шаҳбози Аброр назари чанд ба тамошогарони Ютуб канали Рӯзномаи Ҷумҳурият пешкаш намоем. Воқеан, Аброри Зоҳир нависандаи бисёр пурмаҳсул буданд ва, агар хато накунам, муаллифи беш аз 50 роман ва чандин повесту ҳикояҳо ва дигар асарҳо низ ҳастанд. Чаро барои офаридани филм маҳз асари «Охирин сайди сайёд» интихоб шуд ва умуман идеяи аз рӯи ҳамин асар филм бардоштан дар шумо чӣ гуна пайдо шуд? Ташаккур. Инам як таърихи худро дорад. Ҳамагон медонем, ки чӣ қадар аз рӯи роману аз рӯи қиссаҳо, аз рӯи ҳикояҳое, ки аз рӯи навиштаҳои умуман устоди зиндаёди мо Аброр Зоҳир чӣ қадар филмҳо рӯи навор омадааст. Яке аз он филмҳо бинед, ки то ҳол байни мардум маҳбуб аст, филме бо номи «Муҷассамаи ишқ». Инам вақте ки мо дар Муассисаи давлати телевизиони «Сафина» ба ҳайси коргардон кору фаъолият мекардем, аз роҳ он тараф устоди зиндаёд Аброр Зоҳир кору фаъолият доштанд. Роҳбарии яке аз ҳаминҷа фурӯши китобҳо буд. Яке аз муассисаҳо. Яке аз муассисаҳое, ки сару коршон бо фурӯши китоб ва унҷа ки ба ҳайси роҳбар кору фаъолият мекардад, вохӯрии мо ҳамунҷа шуд ва таърихи ҳамин гирифтани ҳамин китоб ва ҳамин китобро ба ман туҳфа карданд, романшон, китобе, ки бо навиштаҷоти «Охирин сайди сайёд» буд, ҳамин китобро ба ман ҳадя карданд ва инам ба хотире, ки рӯзе аз хонед ва аз рӯи як филме ба рӯи навор биёред. Хулоса, баъди мутолиаи китоб вохӯрдем бо устод ва вақте китобро мутолиа кардам, аз он ба ман бисёр писанд омад ҳамон, ки аслан қисса тамоман дигар аст. Бинед, ки дар он ҷа навишта шудааст дар бораи як шикорчӣ, дар бораи як сайёде, ки вай 30 солаш ба ҷое расидааст. Вақте ман китобро хондам, ба ман бисёр писанд омад ҳамон идея, ки ҳамин шикорчиҳо агар бо ҳамон камони шикорӣ 100 сайд шикор мекарданд, бояд камонро зери хок мекарданд. Ҳамин гуна як анъана байни ҳамон сайёдо, шикорчиҳо будааст. Ҳамин бисёр ба ман писанд омаду ва ин идея, ки филме, ки мо гирифтем, чӣ қадар ки шумо дидед, ин пешарӯи ман омад ҳамин. Ва баъд, баъде ки бо устод вохӯрдем, гуфтам, ки чӣ мешавад, ки ман як фикр омад. Гуфт, ки шумо навишта кунед, биёред, ман мехонам. Гуфтам, шумо, ки ман ягон устод ҳамин як ҷаҳонбинии васеъ дошт. Бо устод мо зуд зуд во мехӯрдем, наздике будем, мо аз роҳи тараф кор мекардем. Ва баъдан сари ҳамин китобе ки ба ман тӯҳфа карду хондам, бисёр зиёд суҳбатҳо доштем, во мехӯрдем. Ҳамроҳи мо акаи Абдумин Шарифиам буданд, яке аз кормандони телевизиони Сафина, дар чандин филмҳои ман ба ҳайси директор кору фаъолият мекарданд, мо якҷо будем. Хулоса, ҳамон фикре ки ман доштам рӯи коғаз овардам, пешниҳод кардам. Устод хуб пазируфтанд ва гуфтанд, ки ман аз зумраи он нависандаҳое нестам, ки аз асари ман, аз навиштаи ман кам ё зам кунӣ, боиси ранҷиши ман шавад. Ҳамин мегӯям, ки як ҷавоминии васеъ доштам устод, мефаҳмидам, масалан, ки кори коргардон чи аст, чунки бисёр сарукор карда буданд аз рӯи қиссаҳои он кас, аз рӯи роману ҳикояи он кас филмҳои зиёд бардошта шуда буд, як мефаҳмиданд ин чизро. Хулоса, баъди ҳамон навиштаҷотҳои дастияшон аст, чанд бор ба мо навиштанду илова карданд. Ҳамин гуна мо сафар доштем, сафари корӣ ба вилояти Суғд. Аз он ҷо баргаштем, ки хабари маргашонро шунидем, мутаассифона. Ва ҳамин дар яке ҳамон рӯз буд, мо баргаштем ба Душанбе, ба пойтахту зуд расидагӣ кардем, бар ҳамон рӯи ҷанозашон расидагӣ кардем. Боиси таассуф аст, ки натавонистем, ки дар хай насиб будааст, ки натавонистем, ки мо дар зинда будани он кас ин филмро рӯи наворем. Ва танҳо як чиз гуфтанам, ки Худо кунад, ки рӯҳи устод аз мо розӣ бошад, шод бошад, ки ин коре ки мо якҷо сар кардем, ба анҷом расондем. Умеду боварӣ дорам, ки устод аз мо розӣ аст, аз коре ки мо кардем. Давоми ин корро мо кӯшиш кардем, ки бо писари он кас, бо бародарамон, бо рафиқ, дӯст, додари мо Шаҳбози Аброр ин корро мо давом диҳем. Ва вақте ки бо яке аз бародарҳои дигари мо, нависандаи ҷавон, як нафаре ки дар самти филмноманависӣ бисёр як маҳорати хуб дорад, Некрӯзи Ҷалилиён, кас шабу рӯз дар Олмон қарор доштам, бо он кас тариқи интернет сару кор доштем, суҳбатҳо доштем. Филмномаро бо он кас ҳам коркард кардаем, бо Шаҳбоз, бо Некрӯз. Дар якҷоягӣ мо тавонистем як филмномаи хуб омода кунем дар дастамону баъд рӯи навор овардем. Филм, ки рӯи навор омадани он ба ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ рост омад, фикр мекунам, тӯҳфаи хубест барои ин ҷашни фархунда. Ва тавре медонем, асоси филмро филмнома ташкил медиҳад. Ва шумо болотар зикр кардед, ки яке аз нафароне, ки дар навиштани филмнома саҳм доштанд, ин писари шодравон Аброри Зоҳир, Шаҳбози Аброр мебошанд. Ва Шаҳбоз аз коргоҳи эҷодии нависанда хуб огаҳӣ доштанд. Лутфан бигӯед, ки ҳамкорӣ бо Шаҳбоз оё дар таҳияи филм ба шумо кӯмак расонд? Бале, чӣ хеле ки мегӯянд, асои пир ба ҷои пир. Мо ҳам баъд аз ин ки устод аз даст додем ва дар гурӯҳ ҳамроҳ кардем писари устода, чунки аз кору пайкори ӯ огаҳ ҳастанд. Имрӯз як нафаре ҳастанд, ки пайрави кори падар ҳастанд. Он коре ки устод натавонист то ҷое ба анҷом расонад, ман боварӣ дорам, ки писари он кас корҳое ки устод дар зеҳнашон буд, дар дилашон буд, коре ки мехостанд кунанд, ва писараш огоҳ аст, ман бовар дорам. Ва ба хотири гиромӣ дошти падар, ба хотире ки рӯҳи падар шод бошад, бовар дорам, ки писарашон ин корҳое ки аз устод монда буданд, ба анҷом мерасонанд. Шаҳбоз, то ҷое мо медонем, шумо таҷрибаи, яъне қаблан таҷрибаи филмнависӣ доштед, ҳамин тавр не? Албатта, мо бигем, ки дар ҳамин муҳити, бигем, синамогарӣ, кинематография аз аввал будем, яъне ки дар ҳамин муҳит ростӣ ба воя расидем. Манам мехостам, ки коргардони филм шавам. То хатми мактабам як филми кӯтоҳмуддат омода карда будам ҳамчун муаллиф ва коргардон. Дар ин баробар ҳамон давра филми ҳуҷҷатиро ҳам ба навор гирифта будем ҳамчун, масалан, коргардон. И якчанд, масалан, мактабҳои курсҳои киноомӯзиам гузашта будем. Дар ҳамин муддат ҳатто бо акаи Муҳаммадрабӣ ҳам, бигем, як давра нияти ҳамкориам доштем. Вақте ки саркоргардони телевизиони Симои мустақили Тоҷикистон буданд, ман як сценария пешниҳод кардам, сценария ба номи «Скрипкаи Страдивари», фаромӯш накунам, ҳамин хел буд. Ҳатто нақшаҳо кашидем, смета тартиб додем, аммо бо кадом сабабҳое буд, ки ҳамон рӯи кор наомад. Ин дар болои кори мо ва акаи Муҳаммадрабӣ аст. Рӯзе бигем болои ӯ мо кор мекунем, чӣ гунае ки масалан охирин Саиди Сайёд рӯи кор омад. Ҳамон давра масалан акаи Муҳаммадрабӣ ягона филми аввалин шона гирифтагӣ буданд, филми Иштибоҳ, ки аллакай бигем ки мардумда маъқул афтидагӣ буд. Мо мехостем ки хусусан қатъи ки акаи Муҳаммадрабӣ ҳамкорӣ кунем болои ҳамон филм, филми Скрипкаи Страдивари, яъне ки таҷриба буд аз ҳамон давра, бигем дар ҳамон муҳит бигем калон шидем, ба воя расидем. Ман ҳам мехостам ки коргардони филм бошам, аслан режиссёр бошам. Ба ҳамин хотирам маро Донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати Тоҷикистон, ки он вақт шӯъбаи рӯзноманигорӣ бо тамоми наворбардорӣ ва режиссёрӣ буд, албатта мо таҷриба замина доштем. Бибин, ҳодисаҳое ки дар филм рух медиҳанд, дар ду кишвар мегузаранд, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Афғонистон. Шаҳбоз, оё масалан ҳангоми таҳияи филмнома барои инъикоси ҳаёти мардуми Афғонистон ба душворӣ рӯбарӯ нашудед? Шумо боре дар Афғонистон будед? Не, ростӣ набудем, аммо имрӯз ки асри илму техникаву технология ки ҳастанд, мо мебинем тавассути моҳвора, тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, телевизиону интернету дигар чизо, ки вазъият дар ҳамсоя кишвар чӣ гуна аст ва вазъи занон ва мардуми онҳо дар кадом вазъанд. Яъне ки дар ин самт ягон танқисӣ нест, мо мебинем ҳамаи вазъияти онҳоро. Дар ин баробар масалан фарҳанги мо бисёр наздик аст. Филм пурра дар Тоҷикистон наворбардорӣ шудааст? Бинед ки ҳатто ҳамон филмсозҳое ки аз хориҷи кишвар мехоҳанд ки дар Афғонистон филмбардорӣ кунанд, бисёре аз онҳо омада дар Тоҷикистон наворбардорӣ. Тоҷикистон баъзе аз гӯшаҳош монанд аст ба Афғонистон. Чӣ ки мо филмбардорӣ кардем, дар ҷое ки мо филмбардорӣ кардем, дар ҷо филмсозони қазоқ, филмсозони Федератсияи Россия, масалан аз ҳар давлатҳо омада онҷо филмбардорӣ кардаанд. Дар монанд ва ҳама Афғонистон аст. Чун вазъ дар Афғонистон хуб нест, бисёриҳо омада дар ҳамин ватани мо филмбардорӣ карда мераванд. Вале не ки Тоҷикистони беҳиштосои мо ҳар гӯшааш ҳар гуна табиате ки хоҳанд пайдо кардан осон аст дар Тоҷикистон. Биёед атрофи натураи филм суҳбат кунем. Он деҳае ки ҷое ки Афғонистон муаррифӣ мешавад, кадом минтақаи Тоҷикистон аст? Деҳаи Вешаби ноҳияи Айнии вилояти Суғд. Минтақае ки масалан ҷое ки Афғонистонро мо бояд наворбардорӣ мекардем, Афғонистонро мо наворбардорӣ кардем дар дохили Тоҷикистон, дар яке аз деҳаҳо, деҳаи ноҳияи Айнӣ, деҳаи Вешаби ноҳияи Айнӣ вилояти Суғд. Яъне як қисми филм танҳо дар Афғонистон дар дохили ҳамин ватани худамон ба навор бардоштем. Танҳо истифода бурдем аз он сари либосе ки хос ба ҳамон миллат афғон аст, рабт дорад ба ҳамон минтақа, онро ҷамъоварӣ кардему ва рафтем дар онҷо филмбардорӣ кардем. Қисмати охираш бошад дар бешаи Палангони ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон. Бешаи Палангон. Аммо то ҷои ман огаҳӣ дорам, маълумот дорам, дар ин минтақа акс бардоштан, навор гирифтан манъ аст. Чӣ гуна имконият даст дод ки дар ин филм ба навор гирифт? Аввалан вақте ки мо рафтем барои интихоби мавзеъ, барои мо чӣ қадар мушкил буд дохил шудан, чӣ қадар ки шумо мегӯед ҷо мамнӯъгоҳ аст, мумкин нест. Бисёр монеаҳо буд барои дар онҷо сабт кардани мо ва ба ҳамин хулоса омадем ки биё хай дигар ҷоро интихоб кунем. Ҳар ҷое ки шумо мехоҳед мо барои шумо омода мекунем. Кумитаи ҷангал барои мо пешниҳод кард ки ҳар куҷои Тоҷикистон ки ҷангал аст шумо хоҳед, мо барои шумо шароит шумо рафта сабт кунед. Вале мо гуфтем ки агар мо ҳозир аз мақсаде ки пеш мондем аз ин гузашт кунем, пас чӣ мешавад дигар кори мо? Мо гуфтем мо бояд дар ҳамин коре ки мо пеш кардем ва ҳамон истодагарӣ накунем, ба мақсад намерасем. Ташаккур мегӯям ба роҳбарияти муассисаи давлатии Тоҷикфилм, шахсан ба директори муассиса Муҳаммадсаид Шоҳиён, ки пайваста барои моро дастгирӣ мекарданд ва ҳар чизе ки мо талаб мекардем, хостем, ҳамин ки шумо ки хоҳиши шумо ин бошад гуфта, барои мо бисёр кӯмакҳо кардан, дастгириҳо кардан, мисол зангҳои телефонӣ кардан, мактубҳо кардан, яъне ҷое буд худашон рафтан, ҳамин корро барои мо яъне ки муҳайё кардан, майдони сабта барои мо муҳайё кардан. Чаро филм аз сагбозӣ оғоз мешавад? Сагҷанг, яъне дар байни мардуми афғон воқеан ҳамин хел ҳаст, сагҷанг дорам ва мо кафҷанг дорем, хурусҷанг дорем. Тамоми ҳамин рафти филм то охир Сарчашма мегирад аз ҳамин оғоз, аз оғоз, яъне ки аз сагҷанг. Сагҷанг ҳам рамзе ки масалан имрӯз ҷангҳое ки дар Афғонистон аст, имрӯз дар дунё умуман ҳама ҷангҳоро бинед ки аз рӯи масалан чиз шурӯъ мешавад, ҳама муборизаҳо. Ҷанг худи ҳамун ҷанг, саг ҷанг, яъне ки ҷанга кӣ мекунад? Саг мекунад. Яъне инсон, одамизод, инсони бафаҳм, ба фаросат, ба ақл бояд ҷанг накунад. Дар сулҳу осоиштагӣ зиндагӣ карданро биомӯзад. Агар масалан як он гурӯҳҳо меомаданд, ба ҳам ҷамъ меомаданд, як суҳбатҳои хуб мекарданд, як нишасти фарҳангӣ мешуд амоҷа, ин қадар мушкилиҳо, ин қадар ҷанг. Вақте ки аз ҷанг оғоз кардем то охир бин ки ҷанг, ҷанг, ҷанг намекунад. Шумо барои таҳияи филм як дастаи ҳирфаиро ҷамъ овардед. Аз кори ҳайати эҷодӣ то чӣ андоза розӣ? Эҷодиёт кори умум аст, нагӯяд. Ҳар кас дар алоҳидагӣ корашро ба анҷом мерасонад. Бинед ки як нафар як кори бузурге карда метавонад то як гурӯҳи хуб набошад. Кори гурӯҳӣ, кори дастаҷамъӣ кори дигар аст. Ва дар филм ин агар гурӯҳи хуб набошад, агар як гурӯҳе набошад ки ҳар кас кори худро масалан хуб агар аз ӯдаш набарояд, кор кор намешавад, филм филм намешавад. Бинед ки ман бисёр аз замин то осмон миннатдорам ва розиям аз он гурӯҳе ки ҳамроҳи мо буд, ҷамъ овардем. Ҳама бачаҳои ҷавоне ки кори худро хуб медонанд, ҷавононе ки дар кори худ содиқанд, бисёр дӯст медоранд кори худро. Ҳама бачаҳо дар майдони сабт, мо ҳама наворои надорем. Ба ҳамаи онҳо ман боз як бори дигар ҳамчун коргардони филм ташаккур мегӯям. Филм ҳамингуна аст, тариқи он пардаи синамо мебинӣ ки дар кораш масалан саҳлангорӣ кардааст, маълум мешавад. Агар ҷое камбудӣ бошад, ман фикр мекунам камбудии ман коргардон аст, аз онҳо нест, чун ва ё ҳар якташ дар самти худаш содиқона кор мекунад. Интихоби ҳунармандон чӣ гуна сурат гирифт? Барои интихоби ҷавонон ба фикр кастинг ҳам эълон карда буд. Бале, кастинг ба ҳамин хотир аст ки як шанс аст барои нафароне ки бисёр мехоҳанд дар филмҳо нақш бозӣ кунанд ва ҳунар истеъдод доранд, метавонанд бароварда кунанд. Мо кастинг эълон кардем ва то ҷое ки масалан дар нақшҳои асосӣ масалан ба монанди Қурбон Собир, Муҳаммадалӣ Муҳаммадов, Парвиз Пулодӣ, Амина Табарова, Абдумин Шарифӣ, ҳунармандои асосӣ, ман инҳоро аллакай дар он нақш дидам. Онҳоро мо даъват кардем. Ҳарчанд ки онҳоро ман дар он нақш дидам, ман онҳоро даъват кардам ҳамроҳи рассом таҳиягар, рассоми либос. Он либосҳое ки мо интихоб карда будем барои қаҳрамонҳои филм, онҳоро мо ба онҳо пӯшондем, навор бардоштем ва баъд боз дидем агар касе ба мо писанд намеомад, шояд ки иваз мекардем. Аз нафароне ки дар кастинг иштирок карданд буданд ҷавоное ки масалан дар театрҳо кор фаъолият мекунанд, онҳоро овардем. Ва як нафар ҳам иштирок кард дар кастинг аз берун, онро интихоб кардем дар филм. Мақсади асосии филм аз чӣ иборат аст? Мардуми мо имрӯз зиёд ташнаи филмҳои ватанӣ аст. Мақсади мо таҳиягарон як чиз аст ки барои бинандаи бар филмҳои ватанӣ, барои дӯстдорони филмҳои ватанӣ пешниҳод кардани як филми ватанӣ ва сохтани қаҳрамонҳои миллии худам, сохтани ҳамон қаҳрамонҳое ки масалан имрӯз бинандаи мо аз набудани филмҳои ватанӣ бинед ки рӯ овардан ба филмҳои ғарбу дигар. Масалан бинед ки бисёр аз ҷавонон мо имрӯз пайравӣ мекунанд аз он қаҳрамонҳое ки дар филмҳои бегона ҳаст. Ки пур кардани ҳам холигоҳ. Бале, мақсади мо ҳам як чи аст ки агар чени имконият, қудрате ки имрӯз мо дорем, аслан барои филм офаридан мисол душвор аст, маблағҳои зиёд дар кор, масалан ки барои як филм офарида шавад. Ва бинед ки муассисаи давлатии Тоҷикфилм имрӯз замин як ананаи хуб баромадааст ки пай дар пай дар авҷ аст филмгирӣ. Ман фикр мекунам ки ояндаи наздик ҳамон ҷои холигӣ аллакай пур мешавад. Ва ин гувоҳи он аст ки кинои тоҷик агарчи ба суръат набошад ҳам ба оҳистагӣ рушд намуда истодааст. Онҳое ки дар рӯнамоии филм ширкат доштанд гуфтанд ки мавзӯи асосии филм ин мавзӯи муҳаббат ва нерӯи созандаи он аст. Вақте аммо чун ман филмро тамошо кардам, ба назари ман чунин намуд ки филм фаротар аз ин мавзӯъҳоро дар бар мегирад. Яъне унҷа ҳимояи марз аст, ҳимояи номус аст, ҳимояи сарҳад аст. Шумо дар ин бора чӣ андеша доред? Бинед ки унҷа ҷавони даврони соҳибсолии кишвари мо аст ки Ӯ ҳимоягари марзу буми ватани хеш аст. Ва бинед, ки ӯ ба монанди падараш мардуми пешина сода нест, ки ба ҳама зуд бовар кунад. Бинед, ки қаҳрамони мо қаҳрамони имрӯз аст, даврони соҳибистиқлолии кишвари мо аст, яъне ҷавони ҳамин давр аст, ҷавони даврони соҳибистиқлолии кишвар аст, ки вай зирак аст, вай ҳушёр аст, вай аз модар, аз хоҳару бародар, аз умуман марзи худ ҳимоя мекунад. Бинед, ки намегузорад, ки як нохалаф ба хоки ватани ӯ пой ниҳад ба нияти ягон ғаразу бад. Вай ҳимоятгари ватан аст. Медонед, тамошои филми шумо як филми дигарро ба хотири ман овард. Саҳнаҳо воқеан ба ҳам бисёр монанд ҳастанд. Филми «Субҳи нахустини ҷавониро», ки дар он нақши асосӣ, яъне нақши Нисоро Лола Тайгуншоева ва нақши Азизхонро ҳунарманди мумтоз Ато Муҳаммадҷонов офаридааст. Ҳамин ду саҳна, хусусан махсусан ҳамон саҳнаҳое, ки Соро Саидкамолуддинова нақши афғондухтарро бозидааст, дар филми «Субҳи нахустини ҷавонӣ», масалан, қаҳрамони филм Нисо як нав эътироз мекунад ба Азизхон ва аз ки вай шавҳараш аст, худро ба об меандозад, ғарқ мешавад. Ва дар филми фаридаи шумо низ ҳамин чиз дида мешавад. Саҳнаҳо, яъне, ба ҳам бисёр монанданд. Ва ман аз Шаҳбоз пурсиданӣ ҳастам, ки чун дар навиштани филмнома низ саҳм доштанд, чаро, Шаҳбоз, чаро саҳнаҳо ин қадар бо ҳам монанданд? Ва идомаи ҳамин савол ба шумо аст, ки шумо ба ҳайси коргардон, масалан, метавонистед, ки яъне ҳақ доред, ҳуқуқ доред, ки ҳамин сценариоро дигар кунед. Бале. Чаро дигар нашуд? Мо, масалан, наметавонем, ки имрӯз дар ин минбар худамро сафед кунем ё баҳонаҳоро пеш орем. Шумо дуруст қайд кардед, 100% шумо дуруст. Як чиз аст, бинед, ки дар ҳамин умум дар дунёи филмсозӣ якчанд мавзӯе аст, ки ҳамун такрори ҳам аст, ҳамун мавзӯъ аст, яъне пай дар пай ҳамун як чиз аст. Якчанд мавзӯе аст, ки ангуштшумор аст, ҳамун атрофи ҳамун филмбардорӣ мешавад, тамоми филми дунёро. Агар филме, ки шумо қайд кардед, аслан саҳнае, ки мо ғарқшавии мо онҷо ин гуна мешид, ки бояд духтар аз болои асп, вақте ки тариқи мо дар навиштае, ки масалан ҳамроҳи сценарий, баъд айрӯзи роҳрави купруки ларзон мерафтанд, вақте ки духтар аз ҳамон дохили обро медид, бояд ки дар об худашро сарозер мекард аз болои асп. Ва вақте ки мо мебинам, ки бисёр маҳдудияти вақт ба мо буд, камтар дар онҷо, ва ҷое ки мо интихоб кардем, рӯза мо чанд километр роҳ, хато накунам, қариб 2-3 километр мо фақат аз болои, аз ҳамун деҳа поёни об фаромадагӣ будем. Аллакай бегоҳ мешуд барои гашта рафтани мо, дигар рӯз мондан аслан дар филм бояд ҳамин монеъ набошад. Бояд ки мо интизор мешудем, лекин вақт барои мо тангӣ мекард. Гурӯҳ калон буд, ҳар як соат истодаги мо, ҳар як рӯзи истодагии мо, мисол, хароҷоти зиёда талаб мекард. Духтарро наметавонистем, ки аз ҷа сарозер кунем, чун ба забони руси риск мегӯянд, мо накардем ин чизе, ки таваккал накардем. Агар таваккал, шояд ҷояш зарб мехӯрд, вай мехӯрд. Баъзе камбудиое, ки намешавад гуфта, ҳама ина хатобии ман аст. Ва ма саҳнаҳо ҳам, ҳамун саҳнаи ғарқ шудани Нисо, ин қариб монанд шудагӣ, лекин Аслан бигӯем, ки зиндагӣ худаш такрор ҳаст. Гуфтам, як чанд мавзӯи ангуштшумор аст дар дунё, ина ҳама эътироф кардааст, ки пайи ҳамун филм бардорем. Ҳама филмҳо ҳамин гуна филм бардорем, ҳама мавзӯъҳо як аст. Шумо чӣ гуфтанед, Шаҳбоз? Манам ҳамин гапа гуфтаниам, ки масалан, худаш зиндагӣ худ такрор аст. Метавонад ҳар як чизе, ки мо имрӯз мебинем, такрори як воқеаи дигаре аст, ки Бахшиш, гафтонро ин кас дуруст қайд мекунам. Инҷа танҳо ман, мисол, имрӯз ба калом мегирам, ки ин айби коргардон аст, ман бояд дигар мекардам саҳна. Дар филми «Субҳи нахустини ҷавонӣ», дар ҳамин филм ман ҳамроҳи Нисо дар об ғарқ мешавам. Ҳамин филм ман бисёр зиёд тамошо кардам, аз синни хурдсолӣ то имрӯз. Ҳамроҳи Нисо дар об ғарқ мешавам, яъне ҳамон қаҳрамони филм маро ҳамроҳи худаш мебарад, ман дар ҳамон образ медароям. Ҳамроҳи Нисо ба Азизхон, ки шавҳари ӯ аст, нафрат пайдо мекунам, ба чашми бад менигарам. Яъне ҳамин қаҳрамон бинандаро аз қафои худ мебарад. Аммо ана ҳамин чиз Дар филм ба андешаи ман дида намешавад. Ҳамин духтарак Соро, ин албатта андешаи ман аст, шояд таҷриба надорад, ҳамин чиза нишон дода натавонистааст. Соро нақши хуб бозӣ кардааст. Мо ҷое ки, масалан, шумо филм аз филм бинед, ҷое ки Соро ғарқ шуда буд дар байни об, дар ҳамон вақте ки мо сармо филма сабт мекардем, зимистон буд, моҳи декабр буд. Вақте ки дар бешаи палангон шумо мебинед, ки байни дар як ҷазирае ки, масалан, духтар болои ҳамон қум хоб аст, болои об, вақте ки саёд ӯро пайдо мекунад, худи Соро онҷо хоб карда буд руни об. Вақте ки мо наворбардорӣ мекардем, вақт мерафт, масалан, чи ки ҳамин дили ман реш мешуд, ки модар, зан модар аст, оянда вай модар аст. Вай дар ҳамон хунукӣ, сардӣ, мо иҷа ҳарчанд алов дар дода будему интизор будем, ҳамин ҳарчи зудтар мекардем, хунук буд, вақти сармо буд. Яке чунон ҷонфидо буд, чунон дӯст медошт кора, ки дар ҳамон ҷо хоб карда дуруни об истода буд, интизор ки кай коргардон стоп мебиёд. Масалан, дохили ҳамон об чанд дубле ки мо кардем, бояд нақша хуб бозӣ кард, масалан, истодагарӣ кард дар ҳамон. А вақте ки аз аввал ки вай ғарқ мешавад, шумо бинед, ки мо ба шакли кӯтоҳ нишон додем, чеҳраи ӯ намоён нест, аз пас вай вориди об мешавад ва рафт обда. Мо ба ҳамон воситае ки як садову ҳамон камерае ки доштему зери обӣ, мо камера зери об кардем ва ҳамон нишонем, ки вай ғарқ шуд, тамом. Барои бинанда шарт нест, ки масалан мо нишонем, ки ба монанди филми ҳисоб накардем, ки вай зери об мешавад, мебарояд, зери об мешавад. Дар филм шарт нест, ки мо ҳама чия подробно нишон диҳем. Шаҳбоз, шумо ҳамчун муаллифи филмнома аз кори коргардон розӣ ҳастед? Яъне он чизе ки шумо дар филмнома навиштаду пешниҳод кардед, ҳамон чиз дар филм нишон дода шуд? Бубинед, қаблан ҳам акай Муҳаммадрабӣ дар масъалаи, бигем ки, интихоби худи асар барои филм гуфта буданд, яъне ки бо муаллиф, вақте ки муаллифи асар вохӯрданд, дар масъалаи ҳамон филм бояд аз рӯи асар як филме бигиранд, муҳтавои ҳамона, яъне ки мақсаде ки аз ҳаёт ва фаъолияти, масалан, як шикорчӣ филм бигиранд ва ҳамон расму оини шикорчиҳо, ки бояд сайда шикор кунад, баъдан, масалан, силоҳи худа гуронанд. Муҳтаво ҳамин муҳтаво буд ва дар доираи ҳамин ва дигар ҳадафҳо, масалан, маслиҳати худи акаи Муҳаммадрабиу муаллифи, масалан, асар рӯ зада буданд. Вақте ки ҳатто сари интихоби, яъне ки ба навор гирифтани филм дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм ҳам рафтанд, фаҳмиданд, ки, масалан, аз рӯи асари Аброри Зоҳир мегиранд ва моро ҷалб кардан барои, яъне ки, тақвияти филм, яъне ки беҳтар кардани филм. Монам вақте ки фаҳмидем, ки коргардон Муҳаммадрабӣ Исмоил ҳаст, гуфтам ку қабланам, ки мо нияти ҳамкорӣ доштем, яъне ки ман аз натиҷаи коррои акай Муҳаммадрабӣ воқиф будам, медонистам, ки чӣ гуна коргардон аст, коргардони ҷавонам бошад. Тасаввур кунед, ки пеш аз филми Охирин сайди саёд аллакай 12 филм буданд, яъне ки Охирин сайди саёд аллакай 13-ум аст. Ин филми якум, дуюм, ин таҷрибаи аввалинашон нест. Ба ҳамин хотир медонистам ва боварӣ ҳам доштам ва, бигем ки, дахолат ҳам бар рафти филмам накарда будам. Он чизе ки шумо мехостед, дар ҳақиқат мо пешниҳод кардем. Акай Муҳаммадрабӣ дигар диди коргардонии худшона доштанд ва ҳамон дидашона дар филм нишон доданд. Гумонам, аз нигоҳи ман, он чизе ки ман мехостам, гумонам, ки он чизе ки падарам мехост, яъне ки шодравон Аброр Зоҳир мехост, ҳамон шуд. Яъне ки тамошобинам вақте ки дар рӯзи нахуст намоиши филм диданд, натиҷаҳоша, яъне ки бархӯрдшона нишон доданд. Мо аллакай баъди намоиш дидем, ки, масалан, тамошобинҳо чӣ хел аз ҳамон хуб истиқбол гирифтанд. Шабакаҳои иҷтимоӣ аллакай дар рӯзи худи ҳамон нахустнамоиш кафид, бигема мешавад, яъне ки ҳамона хуб қабул карданд. Аз ин мебарояд, ки, масалан, Муҳаммадрабӣ Исмоил аз уҳдаи кор баромад. Новобаста аз оне ки мо мегӯем, ки камбудӣ ҳаст, нест, дар кадом куҷоеда ки кор ҳаст, камбудӣ мешавад, аммо он чизе ки ҳадаф буд, гумонам ки иҷро шуд. Ҳамкориҳо аз пеш аст ва ба ҳамроҳи Шаҳбоз боз ният дорем, ки дигар рӯи дигар асарҳои устод кор кунем, чун устод бисёр дар як умри кӯтоҳе ки дидан, чӣ қадар навиштаҳои зиёд доранд, ки ҳанӯз фикр мекунам хоб аст ва мешавад, ки аз онҳо филмҳои хубе барои бинанда пешниҳод кард. Воқеан ҳам, масалан, барои чӣ то ҳол бигем, ки наздики 15 филм аз рӯи асарҳои, масалан, Аброр Зоҳир гирифтам. Чӣ хусусият дорад, яъне ки аз сарнависии ҳамин, бигем ки, адиб? Ман ҳамчун фарзандашон ҳамин гуфта метавонам, ки падари мо тасвирнигор буданд, яъне ки он чизе ки менавиштанд, хонанда вақте мехонад, аллакай ҳамон мисли кино аз пешаш мегузарад, пеши назараш меояд. Ако тасаввур кунем, ки вақте ки кадом коргардоне ки варақ мезанад ҳамон китоби уна, аллакай филми худаша мебинад, он чизе ки мехоҳад ки ба навор гирад. Танҳо ҳамон коргардонҳо шинос шавад бо асарҳои боқимондааш. Имрӯз нависанда китобҳое дорад, ки рӯи чопа наомадидааст, аммо ҳамаи онҳо метавонанд филмҳои муваффақ шаванд. Ман қаблан ҳам, масалан, барое ки пешниҳод кардан, романи Мунтасирра пешниҳод кардам. Мавриди зикр, ки тақрибан солҳои 2001 буд, ман синфи чор будам, ки аллакай романи Мунтасирра хонда будам ва аз ҳамон давра хоҳиши ман пайдо шуд, ки ман коргардон шавам ва аз рӯи ҳамин асар филм барорам. Барои чӣ? Барое ки вақте ки ман ҳамон романа хондам, аз пеши назари ман тамоми воқеаҳои ҳамон давра ва шикасту рехти давлати Сомониён падид омада буд. Ва имрӯз манам ҳамон филми Мунтасирам пешниҳод кардам ба муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ки метавонем аз рӯи ҳамон ҳам ҳамчун як филми миллӣ аз давраи давлати Сомониён ва шикасту рехти он ба навор бигирем. Имрӯз адиб ҳатто, масалан, дар бораи адиби тафаккири тоҷик Абдураҳмони Ҷомӣ китоб навиштааст, роман, ки онро нашриёти адабиёти бачагона соли 2015 чоп овард, «Ҷилои ҷоми Ҷомӣ». Инам ҳамчун, масалан, пешниҳод кардам ба муассисаи давлатии Тоҷикфилм, ки метавонад ҳамчун манбаъе, яъне ки як барои филме, ки имрӯз рӯи кор гирифтиянд Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, филми дар бораи Абдураҳмон Ҷомӣ ва Алишер Навоӣ, дӯстии онҳо, ки «Ҷилои ҷоми Ҷомӣ» метавонад яке аз, бигем ки, барои онҳо манбаи асосӣ бошад. Мо дар оғози суҳбат гуфтем, ки филм имрӯз фақат рӯнамоӣ шудааст, яъне муаррифӣ шудааст. Чӣ дар нақша чи аст, кай пешкаши оммаи васеи мардум? Имрӯз муассисаи давлатии Тоҷикфилм дар нақша дорад, ки пеш аз ҳама дар маркази вилоятҳо ина ба намоиш гузорад. Як бори дар як намоишӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар вилояти Хатлон ва вилояти Суғд, не ки дар марказҳо, дар шаҳри Хуҷанд, шаҳри Хоруғ ва шаҳри Бохтар дар нақша дорад, ки намоиши ин филма ба роҳ монад ва баъдан тариқи тамоми кинотолорҳои ҷумҳуриямон бо муайян кардани рӯзгашт ба намоиш гузорад. Албатта, ҷое ки кор аст, онҷо камбудӣ ҳаст, бекамбудӣ намешавад. Ва чун агар аз камбудиҳо гуфтем, ба хотири бартараф кардани онҳо, ба хотири рушди минбаъдаи синамои тоҷик буд. Ва ман фикр мекунам, ин малоли хотири шумо ва ҳам муаллифи сценария намешавад. Ва воқеан, бо вуҷуди он ки баъзе камбудиҳо дорад филм, албатта, бале, ман фикр мекунам, ки рӯи навор омадани чунин як филм аз он гувоҳӣ медиҳад, ки кинои тоҷик рушд намуда истодааст. Ва ман фикр мекунам, ояндаи кинои тоҷик дурахшон аст ва умедворам, оянда шумо ҷавонон ба мухлисони олами синамо филмҳои боз ҳам хубтару беҳтар пешниҳод менамоед. Ташаккур барои суҳбат, сипосгузорем, ки даъвати моро пазируфтед. Ҳамчунин аз бинандагони Ютуб канал, ки вақти худро сарф намуда, моро пайгирӣ намуданд. Дар амони Худо бошед.